ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш тҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои наву нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкашном мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумота дар WhatsApp имои экранмада роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор ки бениҳоят хонаҳои арзон доранд, ки бо нархҳои 65 000 сомон, 75 000 сомон, 85 000 сомон, 110 000 сомон ва 500, 700, 800 ҳаво пушем ҳар хел нархҳо ва якхонага, духонага, сехонага ҳар хел хонаҳо ҳастанд. агар шумо дар хали хонаҳо бошад, марамат роӣ кунед. ва дар имза навор қабул кардем хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи ноҳияи Рӯдакӣ, территорияи шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Файзобод, Кӯлоб, Турсун, Зодастон, назди шаҳри Бохтар ва дигар тарафҳо бошем. аз ҳама шаҳри ноҳияҳо ҳастанд ва курси имза 119 сомонӣ. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин эълони имрӯза. дӯстони азиз, санги мазур ҳастае, ки санги мазур мақсад ки сифатҳои аъло ва маҳсулотша аз территорияи Россия овардаган. барои кадоме ки барои гузаштагонаш, барои бобоҳонаш, барои кадоме ки агар падарашон гузаштага бошад, сангҳои бо сифат ва оригинал бо дастафкаш кардӣ. мақсад ки ҳама намуд дизайнша, ҳама намуд шернависӣ, ҳама намуд комплектша доранд. сангҳои азиз, мақсад ки сангҳои мазур бо сифат. хоб номошон сангҳои Гранд ҳастай, Дамоуски, Гранд Мансур, Гранд Диабаз, амихел ва Марамар ҳастай. обшим хеле номо катиҳаст сангҳое ки аз Москва овардаган бо сифати аъло ва худшон дар инҷа тайёр мекунанд. точка ино ҳаста дар территорияи Душанбе, Ваҳдат ва территорияи Роғун ҳаста, ки се точка доранд ва ба тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистон ки дастафка мекунанд. агар шумо дар чӣ хеле ки дизайне лозим аст, метавонанд ки суратшам дар ҳамин чи мақсад ки нақш кунанд бароранд, метавонанд шеър нависанд, метавонанд ягон идея катӣ. ин инҷа ҳар намуд доранд, метавонанд ки мисол худтон интихоб кунед. ҳама намуд светош ҳастай ва ҳар намуд шеър, мақсад ки ба шумо агар лозим бошад барои гузаштагонтон менависанд, метиҳанд бо сифати аъло ва гарантия бо бо дастафкаш катӣ. нархҳошон аз 400 сомон сар мешавад то нархҳои болоша ҳастай. ай 400 сомон то нархҳои қиматоша ҳастай. комплект кадом дизайн мехоҳед, кадом болош пушондагиё ки напушонда барош фундаментош кардӣ, ҳамаша худашон мекунанд. ҳама намуд дизайн ҳастай. ака нархҳои арзон кардӣ, арзони канали мо ба шумо тайёр мекунад, кадоме ки барои гузаштагонаш пеши Рамазон, яъне ки мекунанд чура. якумаш рақамҳои дастии Россия Тоҷикистон ҳаст, ахираш 89, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 17, тоқа WhatsApp дорад. марамат шумо аз номи канали мо гап ба шумо скидка ва арзон мекунад, кадоме ки заказ мекунад. марамат. мегзарем ба қисми хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон, срочнаи қарор дорад дар шаҳри Бохтар, территорияи автовокзал, ҷамоати Ғайрат, кӯчаи дӯстони азиз Гулистон. шаҳри Бохтар, ҷамоати Ғайрат, кӯчаи Гулистон, яъне ки наздики автовокзал. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад. дӯстони азиз ки хонаи дуошона ҳастае, ки 6 дар хона дорад. ремонтош хай ҳамаш ремонт дорад, яъне ки барои зиндагӣ мешавад мешавад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, калидор, подвал ҳама чӣ дорад. 4 сотиқ замин ҳастае, 6 дар хона. дӯстони азиз бисёр хонаҳош ремонт кардагӣ ҳастае ва баъзеҳош кардагӣ нестае. хона мега дастрош фурӯхта мешавад бо нархи 520 000 сомонӣ, ки мега бо муомилаи хуб мега мекунӣ. 520 000 сомон ҳастае, муомила дорад. рақамҳои дастӣ ва рақамҳои WhatsApp дигар маълумотша марамат гирем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон, срочнаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корон, роҳи 72 микрорайон сари роҳ дар мегад. бо маълумотша хитоб мегирад то хона мегад аз роҳи калон асфалт дорад. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 дар хона кардагиад. дӯстони азиз ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва пешшуда мегад мактаб, масҷид ҳастае. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корон, роҳи 72 микрорайон ҳастае. нархи хона мегад 460 000 сомонӣ ҳастае. мегад соҳибшон бо мегад савдо муомилаи хуб мешавад. шумо агар адресош агар ки фаҳмо набошад, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмидан, шумо рақамҳои мегафони соҳибшона, рақамҳои WhatsApp занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам. ва дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки ба хотири меҳнатҳои мо лайки разанед, фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед ва падлисаш кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон, срочнаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Гулистон.
4 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае, ки бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва пешхона навес гирдаш маҳкам дӯстони азиз. хоб ошхона, баня аделин тага калидо дорад дӯстони азиз. кухни, ҳоҷатхона аделин дӯстони азиз. 4 сотиқа замин, хонаи навсохта, ремонтош хай почти ки полин буд неста, уже аббой пабой ҳамааш дадагӣ аст, бисёр кораш пад аббой тайёр. бо худтон маълумот ча мегирен. хоб нархи хона мегӯяд 480 000 сомонӣ аст, бо мегӯяд муомилаи хуб мекунем. одамоне ки дар комментария хоҳиш карданд, ки аз территорияи Шоҳмансур хона монед, баъре шумо хона ноҳияи Шоҳмансур назди, яъне ки шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур тарафи Гулистон гуфтагӣ аст, кӯчаи Гулистон. хоб ин рақамҳои мегафони соҳибшона, агар ки ягон маълумотошро нафаҳмида бошанд, шумо занг занед, ба шумо фаҳмонда метиҳанд. ва шумо агарам хали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки шумо агар барои фурӯхтан дошта бошед, марамат сурат маълумот шуд дар рақамҳои 885 12 25 WhatsApp, имо, Telegram дора рӯи кунед, реклама мекунем. 885 12 25 имо, WhatsApp, Telegram пайваст дорад дӯстони азиз. лайкҳоро занед фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшии арзон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар ноҳияи Дангара, бульёни поён дӯстони азиз. аз роҳи калон мега тақрибан 200 метр мега дарун. 10 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 дар хона кардагӣ аст дӯстони азиз, ки ҳаммомуш мега дуруштай. обшим хали шкатур стяжка кардагӣ аст дӯстони азиз, ва маълумоти бештар мега тариқи телефон. хона уже 80% уже тайёр аст. шкатур монтаж кардагӣ, фақат рангбор дар тирезаош мондагӣ. нарша мега 70 000 мегем, 70 000 сомона мегем, бо муомилаи хуба мегад, меша срочна сум баркоре. алишне тоқа суми холӣ. ноҳияи Дангара, бульёни поён, аз роҳи калон 200 метр дарун. нарх 70 савдо мешавад мега, рақамҳои тисела, рақамҳои WhatsApp шуна дӯстони азиз, кадомеда ки маъқул боша аз ноҳияи Дангара территория, марамат на занг занед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Гравзавод дӯстони азиз. духонага квартира аст, ки дар сеюм мошина қарор дорад, 48 квадрати метр. дӯстони азиз, ремонтои замонавия, об свет ҳастай мега соҳибшон. хоб лаби роҳта наздик аст, дар южни мегад, южни ворот, ва нархи квартира 352 000 сомонӣ аст мега соҳибшон, бо муомила дорад. термис, кондитсионер, кухни, гарнитур ва мақсад ки дигар чизо дорад. бо хахтон масъул мега, мумкин ки ҳамаи чиша тиян. нархи квартира 352 000 сомонӣ аст мега, муомила савдош мега дар назди квартира. хоб рақамҳои вавилони соҳибшона дӯстони азиз, рақамҳои WhatsApp шуна мааса, ягон савол томоша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оидаи квартира, марамат занг занед, маълумоти пурраша гирен. ба хотири канали мо дӯстони азиз Рахш TG, ба хотири квартираҳои мо мондагӣ вақсад лайкото назанед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшии арзон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати деҳоти Истиқлол дӯстони азиз, шаҳри Ваҳдат, обшим Истиқлол. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 дар хона кардагӣ аст, ки хонаҳо болош пӯшондагӣ аст, фақат рангу бору треза ва хали кораш мондагӣ аст. гирди хона маҳкам, нархаш мега 110 000 сомон аст, бо мегад муомила мекунем. 110 000 сомон аст дӯстони азиз, нархаш арзон, бо ҳамира муомила мекунанд. хоб рақамҳои билайни соҳибшон, рақамҳои WhatsAppшон занг занед, кадомеда маъқул аст, маълумоти пурраша дӯстони азиз худатон гирен. агар шахсони дамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан агар шумо дам дошта бошед, марамат сурат маълумот шуд дар рақамҳои 885 12 25 WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорем, марамат рӯй кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстони азиз, ки аниқтараш срочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Туғрал, шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Туғрал. духонага квартира аст, ки дар якум мошина қарор дорад, 70 квадрати метр. сехонагам хоҳед мекунен, бо ремонтҳои люкс замонави, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ дӯстони азиз. дуҳуҷрага мегад аделин дӯстони азиз, мақсад ки ҳамон баняш аделин, ошхона аделин, ҳоҷатхона аделин дӯстони азиз, ва мақсад пардаҳои қимат, об свет мега ҳастаи, термис, ошхона, баня аделина. хоб инам хали маълумото, нархи квартира мега 318 000 сомон аст, бо муомилаи хуба мегад мешавад. 318 000 сомон аст, муомила савдош мегад дар назди квартира. тоқа сума мегад дӯстон, фақат мега одамони харидор мегад занг зананд. рақамҳои мегафони соҳибшон, рақамҳои WhatsAppшон, кадоми шумо ки маъқул аст, метавонед маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. ҳамуи лайки бепул занед, фаромӯш накунед дӯстон азиз, дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим аст, мо албатта пешкаштон мекунем.
мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшии арзон. Хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, тарафи 70 геҳтара дӯстони азиз. 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки хобхонаи намхали гӯем коробка мешавад. Мақсад дар тирезаҳош часпондагиай обшим камтар дига мақсадтон азиз кор дорад. 10 сотиқ заминай 3 дар хонаи дӯстони азиз, якта калидор дорад, якта баня, яктага калидорча баня аста дуруш дай. Обсернага пастяни аста лаби роҳ дай. Дӯстони азиз 3 дар хона ҳамаи хонаҳош ремонт надорад. Баъзеҳош ремонт кардага барои зиндагитон мешавад. нархи хона 120 000 сомон аста бо муомила дорад. Гирдванашда одамо зиндагӣ дорад, об мега дорад. Не гирди хона ҳуяе 120 муомила мешавад. Кадомида маъқул аст маромад занг занед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аста дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, назди ГАИ вилоятида. Духонага квартира астае ки дар 8 мошина қарор дорад, 56 квадрати метрае. дӯстони азиз, шкатрош ба кардагӣ астае, баъзе корош бо мақсад ки ремонт обшим пурра нестае. шаҳри Бохтар, назди ГАИ вилоятӣ, дӯстони азиз, назди мактаби нӯҳ ва мактаби русӣ, Ламанос масҷид, обшим пеши масҷиди Ламаноса наздик, роҳи Калонда наздикае. нархи квартира мегӯяд 230 000 сомонӣ аста, мегӯяд соҳибшон бо муомила мегӯяд мешавад, обшим уже метавонед ки шумо ремонт карда зиндагӣ кунед. нашуд обуш светаш дигар нархи чанд ха арзон мешавад, нашуд документҳои ҳамин квартира, ҳамаи маълумоташро метавонед аз рақамҳои 900 00 03 18 гирем. домин навад дӯстони азиз, уже одамо зиндагӣ дорад, метавонед шумо харида ремонт карда мақсад зиндагӣ кунед. дигар савол ва маълумотои пурра аз рақамҳо маромад занг занед. мегзарем ба 11ум хонаи фурӯшии арзон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Уртабуз. дӯстони азиз 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хона кардагӣ астае ки хонаҳо дӯстон хонаҳои навсохтае. 7 сотиқ заминае 2 дар хона дӯстони азиз, об свет мегӯяд дорад, гирди хона мегӯяд маҳкамае. нархаш мегӯяд 85 000 сомонӣ аста, мегӯяд бо муомила мешавад. 85 000 сомон аста, то қасуми хӯрӣ мегӯяд арзон мешавад. хоб рақамҳои мегафони соҳибшона кадомида ки маъқул аста, маромад занг занед, бештар маълумотша гиред. агар шумо дам хона, замин, квартира ягон чиз барои реклама кардан боша, маромад дӯстони азиз, дар рақамҳои болобуда 885 12 25 WhatsApp, имо, Telegram, пайвастро метавонед ки худи ҳозир роҳӣ кунед. мегзарем ба 12ум хонаи фурӯшии арзон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати деҳоти Тағайёбод. ноҳияи Ёвон, деҳаи Тағайёбод. 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст, дӯстони азиз, ки гирдванашта одамо зиндагӣ доранд. нархаш мега 120 000 сомон аст, мега соҳибшон бо мегад муомила мекунед. тирезаҳош часпондагӣ аст, шкаторам кардагӣ аст, обшим камтар дига ранг борам хеле корош мондагӣ хитон мекунед. 120 000 сомон аст, муомила савдош мегад дар назди хона. нашуд мақсад ки обуш ва дига документош метавонед ки аз рақамҳои тисели поёмода ахираш 51 50 занг зада худатон пурсед. агар шумо ягон хонаи фурӯшии квартира, замин, мошин, ягон аппарат, ягон маҳсул дошта бошед, маромад сонед дар рақамҳои болобуда 20 роҳ кунед, реклама мекунем. ин буд давори имрӯзаи мо. то видео